салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯз аст. Анами намуд паплинои дубайст ки бо нусхаи бабочка. Нархошон духтарои хушрӯйма 110 сомонӣ. Ба духтаро паплинои фараҳноз омад бо ҳам дизайнери овардем духтаро, ҳам бабочка, нусхаи бабочка. Кадомаш мақбула духтаро? 110 сомонӣ. Ай нархи оптум 5 сомон разница мекунад. Ина дизайнерша нишон метиҳем. 3 та ранг дорад духтаро. Ҳозир бо вайшам нишон метиҳем. Бабочкагиша нишон метиҳем. Ниёрам духтаро набуд боз овардем. 3 та ранг дорем хариб. Ани баргакорам духтаро аранит сет беҳад модаштаги ҳозир ҳама мегиран дорем. Ина духтарои хушрӯйма. Бо 110 сомона. 3 метрш духтаро, кадомаш махулай 110 сомонӣ. Духтаро ҳамин дар мобайн фарқ мекунад. 130 сомонае. Фараҳноза дизайнериш, нусхаи бабочкаш. Диде? На духтаро. Я сейчас тогда вам фотки отправлю или видео сделаю и отправлю, посмотрите, скажете, какой вам нужно еще. Духтаро рамашкам ҳаст. Ай ранги зардам дорем. Ранги сабзи барои модару талха барг. Баъд ани ёмон омада духтаро нав. Не баргакорам духтаро уже кам рангш монда, ду ранги дига дорем. Сангзадагӣ дорем, лекин аё бесанг дорем духтаро 60 сомон, аешам бесанг дорем 60 сомон, аешам дорем бесанг 60 сомон. Сангдорошон духтаро хушрӯйма 110 сомон. Ишам ҳамчунин духтаро. Бо як ранги хушрӯи дигар. Ира нишон додам духтарои хушрӯ. Ҳамон ваяй чӣ ном дорад? Фараҳноз, паплини фараҳноз. Аҷоиб хушрӯ, гули садбарги зинда дорад. Бабочка дораш, 3 та ранг дорем. Ҳам дизайнер дорем, ҳам бабочка. Ниёш леонай духтарои хушрӯ. Ирам 110 сомон. Нира ранги зардиш тамом шуда лакай. Баъд мрамромон ҳастай. Ин 2 та ранг. Ҳозир ранги диша нишон додам бежаве. Нирам сангдошад дорем, мрамор бо. Баъд не ранги фасон омадай бо. Нирам духтаро бесанг дорем 60 сомон, 2 та ранг дорем, нишон додам дигаша сабзай, не ранг дигаришт. 2 та.